ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд мошинои нав рӯӣ карданд ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо навчунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, ягон аппарат, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марама сурат маълумотша дар WhatsApp имо экран буда рӯй кунем. Дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имзо навор мошиное ки бо мо равон кардам, мошинои аз территорияи Тоҷикистон ва аз территорияи Москва. мошинои қабул кардагии мо дӯстон азиз Opel Vectra астай, Daewoo Nexia астай дӯстон азиз, Toyota Corolla 1 астай, Nissan Infiniti астай дӯстон азиз, Hyundai Sonata солои нав, Toyota Mark D, Toyota Corolla D, Mercedes-ои простои полобъёмни Hyundai Avanta ва Opel Astra F дар кузови седан бо нархи арзон. ҳамин хеле чизо агар шумо дамоша барои реклама кардан марҳамат рӯй кунем ва курси имза 118 соли навор аст мегӯям. марҳамат мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ. Toyota Corolla 1 аст баъдон ки дар территорияи Россия. соли 2006 сол 34 бензини холӣ, объём мотори 1.4 литр, коробка механика. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 табалонаи нав, 4 диска дӯстони азиз. мошин чотка мега вариантои алиши ҳам аст ва сумаки ҳам аст. вариантои алиши дар Тоҷикистон агар мошин боша мега алиш меша ва сумаки нархи мошин 450 000 рубл аст бо муомила ҳам дорад дӯстон азиз ва учёт дамондаги учёти мақсад ки боварӣ аст, не ки мақсад ки ами соҳиби учёт мондаги соҳибшон камтар айбанк мақсад қарзор ҳастанд. ба ҳамин хотир мегӯям мефурӯшем мақсад ки барои учёташ мақсад ки бо маслиҳат мекунен, мақсад ки метавонед ки камтар сумша задешка кунен ва айбанки мақсад сумшо насупорида метавонед ки шумо далша тиниша нашуд учётша бо қатиш маслиҳат мекунен. нархи мошин мега 450 000 рубл бо муомила дорад ва мошиное ки дар Тоҷикистон боша мега мақсад ки алиш мекунем ё ки ягон мошини зудтар боша, яъне ки болои шумода соҳибаш сум метиҳад. хоб рамои рақамҳои Россия ки ҳамин рақамҳо кор мекунад, дар рақамҳошонам WhatsApp дорад. мошин қарор дорад дар Москва, город Нахибино. ҳамин хел города қарор дошта. Москва дӯстон азиз, город Нахибино. хоб ҳол ниход рақамҳошон аст, марама дар WhatsApp ё дар Россияшон дар рақамҳои Россия занг занед бо бештар маълумотша гирен ва вариантое ки мошине ки дар Тоҷикистон боша алиша меша метавонед ки вариантои худтона пешниҳод кунед. мошинча мега чотка ягон камбудӣ надорад. бештар савол ва маълумотҳои 100% аниқаш метавонед аз рақамҳои поёмда гиред. марҳамат тамос гиред. мегзарем ба дим мошини фурӯшӣ. Nissan Infiniti аст баъдон ки соли 2006 аст ки сӯзишвориш газ бензин, гази равчарам дорад. объём мотораш 2 литра, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега дӯстон азиз 1 сола ҳуҷҷат дорад. дӯстон азиз тонировкаш кати 4 табалон нав, гази евро 4, кондитсионердор, магнитофонош дур. дӯстон азиз хоб мошин мега ягон камбудӣ надорад. балон нав, мошинча молодёжни тонировка ҳуҷҷат дорад. нархи мошина мега 35 000 мегӯем бо муомила мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Варзоб. ва дӯстон азиз мақсад ки алиша мешинам мегӯяд мақсад ки ягон Opel кати боша мега пулаки ҳам пулаки меша ё ки ба ягон мошини Opel ҳам алиш меша мақсад ки бо вариантона пешниҳод кунем. прамои рақамҳои мегафони соҳибшона ки дар рақамҳошон WhatsApp ҳам дорад. мошин дар ноҳияи Варзоб сумаки 35 000 бо муомила дорад ва алиши ба ягон Opel кати марҳамат пешкаш кунен. мақсад ки Nissan Infiniti 99 сол, гази евро 4, 2 коробка механика, мошинча чотка. марҳамат занг занен. ва дӯстон азиз, шумо дам агарам хали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама кардан боша, марҳамат сурат маълумотша дар рақамҳои WhatsApp мо рӯй кунен. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. лайкора фаромӯш нагузоред, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдон ки Daewoo Nexia. соли 2006-1994 сӯзишвориш газ бензин, мотори 1.6 литри простой, коробка механика. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 1 сола ҳуҷҷат дорад. 4 табалон мегад нав, 4 дискаҳои нав, мотор мегад камтар мегад расход дорад. дӯстон азиз ва задагӣ пӯшидаги мегад ягон сарапира умуман надорад. камтар мотор расход дорад, дигар маҷош 100% мегад бо хайхтон маълумотша мегирен ва вариантои алиши ба ягон 015 боша мега меша ягон 015 соз боша алиш мешавад. ва сумаки нархи мошин 22 000 аст бо муомила дорад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 22 000 аст бо муомила ва савдои хубам мешавад.
خب رقم‌های Россияи промои кор мекунад ва рақамҳошон WhatsApp ҳам дорад. мошин дар Душанбе Алиши бар 015 сумаки 22000 як сола хуҷат балон дискамаш нав. Дигар маълумотои пурра аз тариқи телефон рақамҳошон ҳастанд ва WhatsApp ҳам кор мекунад. дӯстони азиз занг занед. ва дӯстони азиз аз кадом маркаи мошин ба шумо лозимае дар комментарияҳо нависед. мо аз фурӯшандаҳо ба шумо ҷудо карда пешкаш мекунем. ва шумо агар хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон техника чизе ки барои фурӯхтан бошад, барои реклама кардан, марамат дар рақамҳои мо WhatsApp 885 1225 WhatsApp имо дорам. марамат рӯй кунем, мо реклама мекунем. навора то охираш тамошо кунед ва лайкотона фаромӯш накунед гузорен. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ аз Сайбадрон Opel Vectra A. соли 16-1992 сӯзишфурӯш газ бензин, мотори 1.8 литр, коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. ҳуҷҷатҳои мошин мегӯяд то 04/2024 мегӯяд, яъне ки ҳуҷҷат дорад мегӯяд. дӯстони азиз, яъне ки намедонам қариб чанд қа мешавад, ҳисоб кунед чанд моҳ мешавад, яъне ки то 04/2024 404 як моҳагира ҳуҷҷат дошта хела мешавад. خب салонш чихолои нав задаги аст. дӯстони азиз, мошинча мегӯяд хела ки дасти як одамда гаштесай. газ бензин мегӯяд, мақсад ки ҳамаш кор мекунад. خب балонош 50% мегӯяд хадаво истода дӯстони азиз ва алиши намешавад, мегӯяд то қасуми холи нархи мошин 28000 сомон аст, мегӯяд боз савдо мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи фархор. мошин агар солшам 90 бошад, ки сайсалиш ранги солҳои 94-95 мегӯяд соҳибшон, мошинча мегӯяд чоткае. خب рақамҳои WhatsApp-шон ахира 61 WhatsApp кор мекунад ва дӯстони азиз, ҳамин рақамҳо ҳам кор мекунад, ҳам WhatsApp доранд. имо WhatsApp ҳардуш пайваст, мошинча мегӯяд созай. омада мегӯяд бинед маққултон шид, арзон муомилаи хуб карда метиҳем. мошин ноҳияи фархода бисёри ба такрор намекунем. кадоми шумо нахели Opel Vectra соз як даста ки лозим бошад, мақсад хела дар дасти як одам, метавонед занг занед бештар маълумотро аз соҳибашон гирем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Hyundai Sonata аз Сайбадрон ки солҳои нав, соли 2006-2010 сол сӯзишфурӯш гази холӣ. Hyundai Sonata светои сиёҳ 2010 сол гази холӣ. моторша дӯстони азиз намедонам нагуфтиян, ду аст, моторш ду, коробкаш автоматаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин монитор, кондитсионер, электропакет, обогрев, ҳамаи намуд комфорта дорад. дӯстони азиз, салон мегӯяд, мақсад ки кожаи сиёҳ, коробка мегӯяд созай, мотор созай. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе пеши Циркда. нархша мегӯяд 85000 мегӯем, нархи арзон мегӯяд соҳибаш 85000 бо камтар муомила мешавад. балон, мақсад ҳамаш салон павло ҳамаш соза. алиш не то қасуми холӣ 85000 сомонӣ аст. муомила савдош дар назди мошин дискаҳои фасон свети хуб аст. дӯстони азиз, бохай маълумотша мегирен. ягон камбудиша, ягон саволи иловагитон агар боша барои ҳамин мошин фаҳмидан, шумо дар ҳамин рақамҳои вавилони соҳибшон занг занед, чӣ саволе ки доред аз соҳибаш пурсед. 85000 аст дар шаҳри Душанбе пеши Циркда бо муомила дорад. рақамҳои мегафоншон вавилон промои рақамҳои дастӣ. марамат занг занед. ва шумо дам агар мошини фурӯшӣ, хона, замин, квартира чизе ки барои фурӯхтан бошад, барои реклама кардан, марамат рӯй кунед, мо ҳам хел реклама карда мемонем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ аз Сайбадрон ки Hyundai Avanta. соли 2006-2007 сол сӯзишфурӯш газ бензин, мотори 1.6 литр, коробка автомат. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. мошин мегӯяд ҳамаш созадай. амортизаторош, гранат, стабилизаторош, масъала алиш кардаи коробка соз, масъала дӯстони азиз нормай, мотор мегӯяд созай. мақсад ки масъала, пасла, антифриз ҳамаи чизоем дар кориш, мақсад гранат нами чиош ҳамаш алиш кардагӣ. ҳуҷҷатҳои мошин будтага чихолҳои фасон задагӣ, кондитсионер, электропакет, балон нав, обшин мошинча соза мегӯяд. бо дигар маълумотша мегӯяд тариқи телефон метиҳем. خب нархи мошина мегӯяд 75000 мегӯем, мегӯяд соҳибшон бо камтар муомила мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 75000 муомила савдош дар назди капоти мошин. خب рақамҳои соҳибшон аст мегафон. кадоми шумо ки мехарен занг занед, бештар маълумотша худатон гирем. дӯстони азиз, аз шумо хоҳиш дорем ки ба хотири меҳнатҳои мо як лайкеро фаромӯш накунед, гузоред ва навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ аст ки Mercedes-Benz C-класс, дӯстони азиз, сечкаҳои прасои полобъёмни. соли 2006-1994 сӯзишфурӯш газ бензин, гази евро-4 ҳам дорад. объём мотораш 2 литра, коробкаш механикаи, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. мошин мегӯяд тоза, мақсад ки ҳама ҷош мегӯяд кор мекунад. чашкаҳош мегӯяд варид надорад, заводско, як сола ҳуҷҷат дорад. гази евро-4, чихолҳои нав, дӯстони азиз, ин хеле дискои прасои балон, салонаш тоза. нархи мошина мегӯяд 36500 мегӯяд соҳибаш, камтар муомила мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар пойтахт.
рақамҳои соҳибшон вавилон ҳастанд мошинча. Дӯстон азиз мотораш ду буда амхел соҳибаш нависанд гази урачоркати. Нархи мошин 36500 сомон дар Душанбе. Рақамҳошон вавилон марамат занг занед фақат одамони харидор. خب دوستان عزیز شما از کدام مارکه ماشین کدام نمود ماشینو که لازم است از کدام تریتوری کدام نرخ در کامنت‌ها منویسید ما در ویدیو آینده از فروشنده ها جدا کرده برای شما ویدیو می فقط شما اول را تا آخرش تماشا کنید. هشتم ماشین فروشی ماشین فروشی از بادرون تویوتا مارک د سویتوی سفید سال 2006 1997 سوزش گاز بنزین объем мотораш 2.4 литра коробкаш автоматаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин мега дӯстон азиз 1 сола ҳуҷҷат дорад. Дӯстон азиз тонировкаш неки бучдаги 4 та балон мега 94 диска светои сафед ҳуҷҷат 1 сола дорад тонировка бучдаги. Нархи мошина мега 29500 сомони аст бо муомила мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар пойтахт. Коробкаш автомата инам хеле марка. дар комментария бисёр хоҳиш кардем ки марка дашава ина бари шумо чӣ хеле ки шумо хоҳиш карден рақамошон тисела мошиное ки мақсад ки долгаждания мақсад ки хеле барои хадавоишон зуранд. خب ягон савол тамоша ягон маълумоти иловагӣ хоҳед агар фаҳмидан марама занг занед дӯстон азиз ва шумо мошини фурӯшӣ хона замин квартира чизе ки барои реклама кардан боша марама дар рақамҳои 885 1220 та WhatsApp имо дора марама доред кунед реклама мекунед фақат лайкора фаромӯш накунед гузоред. мегзарем бар наҳум мошини фурӯшӣ Toyota Corolla 2 аст баъдон ки срочно ки бо нархи арзон ва нархи ахирон дига ягон дирам арзон намешавад. ҳамин хел соҳибаш гуфтааст. Соли 2006 2009 сол аст ки сӯзишфурӯши бензини холӣ мотори 1.6 литра коробка автомата мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин мега дӯстон азиз мақсад ки охирон нархи мошин 66000 сомон аст нархи ахиронша дига ягон сомон арзон намешавад ва мега беҳуда зангам назани мошин як чанд моҳи дига тонировка ҳуҷҷатам дорад. дӯстон азиз нархи ахиронаш 66000 сомон аст бо мақсад ки ягон сум арзон намекунад мега соҳибаш хеле навистай. агар ам мошин савдо шудагӣ набоша метавонед ки шумо савдо карда гирем барои ки мошин бо дар чанд доига и рекламада уже соҳибашон пешкаш кардагиан уже мумкин ки фурӯшад мумкин нафурӯшад дар насиби кадомитон бошад. мошин дар шаҳри Душанбе дӯстон азиз нархи ахирон шад мақсад рақамошон 918 нархи мошин 66 та ахирон цена дига дирам арзон шад кадомитон агар розӣ бошен метавонед дар рақамҳо занг занед. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ аст баъдон ки Opel Astra F дар кузови седан бо нархи арзон срочно каунтар мелич кордор. соли 2006 1994 сӯзишфурӯш газ бензин мотори 1.8 литри простой коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега соза мақсад ки соза мега газ бензин мега кор мекунад. ҳуҷҷатҳои мошин бучдаги мошин хай каунтар косметически хеле краскаш хиратар не соза мега соҳибшин хеле дар навор маълума каунтар бамперош кор дорад. нархи мошин 15000 сомон аст бо муомилаи хубам дорад. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ҷалолиддини балхи румӣ дӯстон азиз 15000 муомила дорад. ҳуҷҷатош неги бучдаги хайра каунтарам я исуса агар кунен мошинчар я химчистка исуса мошин уже метавона ки нархаш 25000 мехеза бардон 94 сол аст светои вишновия. خب در نوع بالخه رقمش از TCL کدام شما که می‌خریم بیشتر معلومات اصلشون گیریم با ارزان میشد. و دوستان عزیز نگفتم شما در مقام خرید ماشین فروشی خانه زمین کوارتر چیزی که برای رکلام کردن باشه برنامه داره کنیم ما رکلام میکنیم. لایک را فراموش نکنید گذارید این بود نوار این زمین تا ویدیو آینده خدا نگهدار.